Апай моҳ лайк кана, хеле биза, телефон бишкана. Апай моҳ 101 микрорайон гуфт, ти камера кина. Апай моҳ, нархш 1500 сомон. iPhone 13 Pro Max, ина пачкаи пломбош кандаги несай, навай, клёнкаи пичиш кандаги несай, 1500 сомон. Апай моҳ, ина барои хитафти камера кина, TikTok, YouTube, Instagram, сомонҷе, любой чи медора, бозӣ музӣ дора. Ина мақсад, телефон сасанш хеле гизала, мехири, мегарди. Ина 1500 сом, Душанбе Сити напарто, доставка бепулай. Ина иш Samsung Galaxy S22 Plus, иш 1200 сом. Ишам дуюм сорта, ина ишам дуюм сорта, ишам дуюм сорта. Мақсад, Душанбе да чи хеле бисёр одамам хеле iPhone 13 Pro Max дуюм сорта барои воймагӣ истифода мебаранд. Ина зура, апаҷон. Ина иш S22 Ultra. Ина апай моҳ, лайк кабзай барои хитаю. Ина, апаҷон, иш S22 Ultra, ишам мақсад зура, чихоли 40 смаш мезани S22 Ultra вообще раби хид намекунӣ. Чана чихоли биза, бо вообще хича мехӯрада, клёнкош кандаги нест, 1500 сомон, доставка бепула. Ина, бародаро, тамошо кунед, S23 навовардаги, 1600 сомон S23. Имо, WhatsApp, WhatsApp, ҳама чӣ кор мекунад, дуюм сорта. Ина чихел чихоли бизанем, бо вообще киноги. Ина, бародаро, тамошо кунед, телефон рехтаги, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазин акай Спона. Бародаро, бародаро, TikTok шумо чӣ бизанем? Дар YouTube канал дорум, дар YouTube «Телефон тиҷа» бизане, YouTube дам канал дорум, «Телефон тиҷа» ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанем. Бародаро, ина мақсад, шумо телефони задагӣ дорем, вайрона дорем, 20 меарза, 30 меарза, бародаро, ман қабул мекунам. Болош сумтан телефони пачка пачкатон метон. Бародаро, тамошо кунед, марҳамат. Ина 14 дорем, но 12 дорем, iPhone 13 дорем, но 12 Pro, телефони пачка пачка дорем. Бародаро, шумо телефони беу биёрен, хеле беу биёрен, ман қабул мекунам, телефони пачкатон метон. Марҳамат. Ина, бародаро, телефон рехтаги, магазин якай сепонда, тамошо кунед, лайка шапалоқ шап кунед. Ина, дар паноҳи Худо бошед. Номерои мо 907 89 18 18.